ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо бахшида мешавад ба либосҳои кӯдакона, ҳам бачагона, ҳам духтарона. Марҳамат то охира тамошо кунед. Видеоро ма аз бинои нави Корвон ки воқеъ аст дар пешина дарвозаи 7 Корвон, тарафи Оптовӣ, ряди 1 магазино, 48 магазин. Марҳамат, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед мустақилона омада нарху навоҳошона бинед. Агар ба шумо писанд бошад, харидорӣ намоед. Анамин намуд комбинзоно 85 сомона дора, 95 сомона истеҳсоли Туркияянд, ҷинсҳои хушрӯ, размерҳои калонаш 95. Спортивкона ин намудо ҳаст, 65 сомонӣ то 4 солара мешава. Ино истеҳсоли Бишкекан, ду ранг дора. Барои писарбачаҳо бисёр ҳам нағзай. Бинед Гуччи. Бо дигар хел спортивкаҳошонам ҳаст. То охира тамошо кунед. Боварӣ дорам ки писандтон мегардад. Дӯстони азиз, аз ана ин сафеди Версачиро бинед. Материалаш бовар кунед беҳад нағзай. Аз ин дигар рангошам буд. Як-ду рӯз пеш ма омада будам. Як дигар хел рангошам доштан. ҳозир бошад фақат сафедаш мондагиай. Баъд аз ана ин ҳаст духтарона то размери 4 сола 5 солара аз ин доранд. Ино 100 сомониян спортивкаҳошон Туркияй. Чӣ хеле ки ба мо фаҳмондан ки рӯзои наздик боз ҳам борои нав мебиёя. Шумо метавонед омада бо аз наздик бинед. Ана ин намудо витрёфка барои кӯдакҳо то 4 солара мешава, 60 сомон. Рангш бисёр ранги хушрӯай, минтол меган ин ранга. Ба ҳаст ана ин намуд плашовкагӣ 80 сомон барои то 9 сола 10 солара духтаракода мешава. Анам хел блузкаҳо ҳастай 40 сомонӣ. Ози то охира тамошо кунед дӯстони азиз. Блузкаҳои арзонтаракошам ҳастай. Метавонед бинед. Баъд анам хел куртачаҳо 35 сомонӣ. Ино то 3 солара размер доранд. Чӣ хеле ки гуфтам, борошон ҳам бори Хитояй, ҳам бори Туркияу Бишкек. Анаи сирзечкоям ваяй 35 сомонами куртача. Бисёрам хушрӯ. То 3 солара доранд. Ана ин намучам ҳаст. Инош ғафстаракан. Нархшон ҳавай нархай 35 сомон. Иш боша размери майда. Инчунин анамин хел куртаҳои бачагона ҳаст. Пахтагии тозаи хушрӯ 45 сомон то анамин 12 солара мешава размер. Туркия. Бо ҳаст анам хел 30 сомонаву 35 сомона ам хел майкаҳо ҳаст барои бачаҳо. набинед кадом намуде ки шумо дар корай пайдо карда метавонед. Чизи дигаре ки ман мехом нишон диҳам, анамин намуд костюмҳои ҷинс аз 90 сомон то 120 сомон, ҳам духтарона ҳам барои бачаҳо. Ино то анамин 9 солара размер доранд. ана ин намудаш капюшон дора бачагона, бо ҳаст духтарона. Анаи тройкара мехоҳам барои шумо нишон диҳам, беҳад хушрӯвай. Бинед дӯстони азиз, бруки ҷинс дора, плаш дора, баъд футболка дора. То размери то 5 солара дора. 150 сомон анавай тройка. ҷинсош, брукош, поёнаш клёш омадагиай. хе бабочка кати оро додашдагиай. ҳаст анами хел чӣ гум кожанкачаҳо ҳаст духтарона. Ино то 7-8 солара мешава 85 сомон. хучон тоқаян и кожанкачаҳо. баъд анами хел плашовкаҳои тройка бачагона ҳаст дӯстони азиз. То 5 солара размер доранд. 180 сомон. Беҳад сифатшам нағзай, хичам
ҳангоме ки бо аз наздик мебинед беҳад хушрӯ метова. иҷада дорам аз 1 сола то 5 солара анами хел костюм брук 170 сомон. бинед дариҷа костюм брук дора, курта дора, галстук дора. воқеъ 6та ё 5та анами хел наборушта дохил мешава. иҷада бинед двойко 50 сомонӣ 60 сомонӣ инаи боло барои бачаҳо. иноям пад намезананд. анамин материалошон беҳад хушрӯвай ранга то 4 сола 5 солара размер ҳастай. ана агар ба шумо маъқул боша метавонед ки омада аз анамин магазини рақами 48 харидорӣ намоед. пурратар бо мехоҳам нишон тием аз дури ки шумо бинед. анаи қафои костюмои ҷинс анам хеле духтаронош блеск дора. моделошон ҳар хеле суратҳои гуногун доранд. бачагонаш боша вай доштан. капюшон чӣ хеле ки дида будед капюшон доштан. рангошон бисёр рангои нағза ями ҷинсора. анам хел курткачаҳо ҳаст бо бинед и барои бачаҳо то 6 солара пуховик. ози капюшонша нишон метам 75 сомонӣ размер то 6 солара доштиян. капюшонашам хел ваяй дракончик боре кардагиян барои бачаҳо. бинед чӣ хушрӯ. ози духтаронашам нишон метиҳам. духтаронаҳош то 9 солара мешавад. чӣ хеле ки ба мо гуфтанд. иноям 75 сомон. рости беҳад арзон анамин намуд курткачаҳо барои духтаро, барое ки ино қиматтарак будан. дар баъзе ҷо ма дида будам ки қиматтар будан. ана рангошон ана хучон. духтарона то 9 сола, бачагона боша то 6 солара размер ҳаст. ҳаст инчунин анами хел двойкои кӯдакона то 1 сола 1 солара размер ҳаст. ино туркиян бо калонтаракошам ҳаст нишон метиҳам. 50 сомонӣ 60 сомонӣ нархҳои ино бинед. ино 60 сомон. 91-умш 50 сомон буд. ин сериёш то 2 солара ҳаст. баъдана ино ҳаст то 3 солара размер. ишам амин нарх 60 сомон. чӣ хеле ки ба мо гуфтанд пад намезананд амин намуд материалошон. аз анаин человек-паук тройка будай спортивка 1 дона мондааст. дӯстони азиз 85 сомон нархаш. либосшона тамом кардиянд ва чӣ хеле ки ба мо гуфтанд рӯзҳои наздик боз ҳам борои навшон мебиёя. иҷа 55 сомон анавай двойкаи духтарона. иҷа бо ҳаст дӯстони азиз анами хел вай брукчаҳои кӯдакона ҳам духтарона ҳам писарона аз 50 сомон сар мешавад то 75 сомона. майдаву калон ҳамаш ҳастай то анамин 12 солара размер ҳаст. ана ҷинсора бинед подтяжка. нархошон ами хел аз 55 сомон то 75 сомон. ана инош калон анаи аднатониёш размерҳои калон доранд то 12 солара. иҷада бо комбинзон ҳастай. комбинзонашонам ҳамин хелаи нархошон аз 55 сомон сар мешавад то 75 сомона. ҷинсан ино бори хитоянд дӯстони азиз. на марҳамат. ҳам бачагона ҳаст комбинзон ҳам духтарона. комбинзоно неки ҳамие ки ози ман нишон додистам ҳамаш то 4 солара ҳастай. размерашон майдаянд. иҷада футболка анаи тикток футболка ҳаст. ин футболка рости ба фикрам 45 сомон буд нархаш.
ду ранг дора. 40 сомон нархош. баъд ҳаст ана ин намудо. иноям нархиш 40 сомон будан. ана дӯстони азиз, ана инош бошад 30 сомонӣ. хеле зиёда. баъд як чизи дигар ки агар шумо оптум гиред, ба мо гуфтанд ки боз ҳам арзон карда пешниҳоди шумо мегардонанд. ана бинед, то 3 сола 4 солара аз ино размер ҳастай. бори хитояй, вале анамин сифаташ, материали амин кофточко беҳад нағзай. рангошона бинед, чӣ қадar рангои хушрӯ доранд, ҳам барои бачаҳо ва ҳам барои духтаро. дар инҷа бо жимпиро ҳастанд бачагона. 45 сомонӣ. ҳозир ма бо аз наздик нишон метиҳам, шумо бинед. ана марҳамат. ана ино 45 сомонӣ. инам бори хитояй. ино барои бачаҳо. то 5-6 солара размер ҳаст. марҳамат, тамошо кунед. ҳозир бо пижамаҳош ҳам ҳастад дӯстони азиз. пижамаҳоро ман нишон дода нархоша мефаҳмонам. ана ин кабуд спортивка 100 сомон. то 14 солара анами кабуд размер дора. дигарош не, вале анамин кабуташ то анамин духтаракои 14 солара размераш ҳаст. баъд ана ин сафед аст. ин размер надора. ин размераш то 6-7 солаяй. спортивкошон беҳад нағзанд. сифатошон пиратар як бори дигар тамошо кунед. ана инҷа бошад дар дуюм қатор ҳамаш пижама барои духтарако ва писарако. бинед, то 10 солара размер ҳаст. аз анамин 50 сомон то 75 сомон, 65 сомон нархошон. кадомеш ки ба шумо дар кораид маъқул шид, метавонед, агар дар Тоҷикистон бошед, метавонед омада аз наздик бинед. дар анамин бинои нави Корвон аз тарафи Оптовӣ 48 магазин 1 риад. дӯстони азиз, ина бидед чӣ пижамаи хушрӯ. то 10 солара размер ҳаст. ҳам барои духтаро ва ҳам барои писарако. ино истеҳсоли хитоянд пижамо. баъд ана ин болора бинед, ряди болода спортивко ҳаст. ҳам двойка дора, иҷа ҳам тройка. то 10 солаяй размераш. марҳамат, агар дар кор бошад омада бинед. плашовкагиай спортивкошон аз 130 сомон сар мешавад то 185 сомон. ҳами спортивко хоҳед омада дида нарху наво карда, сипас харидорӣ намоед.